ба фарҳанги миллӣ аз ҷумла забон, либос. Кумитаи кор бо занон ва оилаи Тоҷикистон дар робита бо қазияи Нилуфар Раҷабова, зане ки барои пӯшидани сатр боздошту дар ниҳоят бо иттиҳоми майдаавбошӣ ҷарима шуд, вокуниш кард. дар як ҷаласаи раҳбарияти Кумитаи занон ахиран шеваи ҷалби занон ба маъракаи таблиғоти зидди ба гуфтаи ҳукумат либос ва фарҳанги бегона ва тарзи бархурди як намояндаи кумита дар нисбати Нилуфар Раҷабова баррасӣ шудааст. дар ин ҷаласа як корманди Кумитаи занон ки номаш гуфта намешавад барои рафтори нодуруст бо Нилуфар Раҷабова танбеҳ гирифтааст. ба ин тарз бояд корбарӣ карда шавад. Ба он тарзе бояд корбарӣ шавад ки нашану шарафи инсон поймо карда шавад ва ба фарҳанги миллӣ, ба либоси миллӣ бояд аз ҷониби ҳар як соҳиби ватан бояд арҷ гузошта шавад. Нилуфар Раҷабова зани ҷавони ҳиҷобпӯш дар нимаҳои моҳи декабри соли 2019 дар ҷараёни онче ки мақомот ҳамчун маъракаи фаҳмондадиҳӣ меноманд ба идораи полис бурда шуд. баъдан додгоҳ бар асоси шикояти Раъно Абдуллоева, мудири шӯъбаи кор бо занон ва оилаи ҳукумати ноҳияи Синои пойтахт, Раҷабованро ба гуноҳи майдаавбошӣ ба андозаи 550 сомонӣ ҷарима кард. вале Раҷабова мегӯяд ки гуноҳе надорад ва баръакс аз ҷониби маъмурони милиса ва намояндаи идораи занон барои сатр доштанаш боздошт ва таҳқиру азият шуд. чанд соли охир дар Тоҷикистон назорат аз болои либос ва намуди зоҳирии сокинон аз ҷумла барои донишомӯзону кормандони идораҳои давлатӣ сахттар шудааст. масъулини Кумитаи кор бо занон ки миёни занони ҳиҷобдор маъракаи фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд мегӯянд ки кор дар доираи талаботи қонун сурат мегирад. вале дар бархи ҳолатҳо ба гуфтаи масъулин зимни корҳои тарғиботӣ аз номи Кумитаи занон сӯистифода мешавад ва рафторҳои нодуруст сурат мегирад. қазияи боздошт ва ҳозир кардани Нилуфар Раҷабова ба идораи полис сару садоҳоеро ба миён овард. ин зани ҷавон дар ҳоле барои доштани рӯсари боздошт шуд ки мақомоти Тоҷикистон ҳамеша вуҷуди ҳама гуна амалиёту боздошт барои пӯшидани сатрро рад мекунанд.